салом. Имрӯз ман як мӯъҷизаи дигар нақл карданӣ ҳастам, ки бисёр солҳои пеш рӯй дод, вақте ки ман хеле ҷавон будам. Лекин ҳамин рӯзо вақте ки дуо мекардам, худованд ҳамин чизро дар дилам андохт, ки ҳамин мӯъҷизаро нақл кунам. Хуб, ман дар як гурӯҳи дар як хона, хонаи имондор, як гурӯҳ мо масеҳиён ҷамъ шудем, дуо мекардем. Дар вақти дуо кардан ман на ба калисо омада будам. Шунидам, ки баъзеҳо бо як забони аҷоиб дуо мекунанд, ки ман ин забонро аз ягон забоне ки ман мешинохтам набуд. Баъд дар охири дуо, баъд аз маҷлис тамом шудан, дуо кардем, каломи Худо хондем. Як зану шавҳари пирамард буданд. Онҳо аз роҳбари ҳамун маҷлис гуфт, ки хоҳиш карданд, гуфтанд, ки мешавад, ки барои мо дуо кунед. Мо ҳамин атои Рӯҳулқудс, рӯҳи Худовандро қабул кунем, атои бо ҳамин забонҳо гап заданро. Ман гуфтам, дар даруни дилам фикр кардам, ки ин ато будааст. Ман аз ин чиз ҳеҷ хабар надоштам. Хай ман ҳоли бисёр ҷойҳои китоби муқаддасро хонда тамом накарда будам. Гуфтам, хай ман ҳам мехоҳам ҳамин аторо, агар мехоҳ ато бошад. роҳбари ҳамон гурӯҳ гуфт, хай бемалол биёед дуо мекунем, аз Худованд хоҳиш мекунед ва Худованд ин аторо медиҳад. Онҳо дуо карданд. Вақте ки дуо карданд, аз дарунам гӯё ки як гапе омад, ман ҳамин гуфтам ва баъд ҳамин хел гапҳо омаданд, худ ба худ меомаданд. Гапҳое, ки ман ҳеҷ азёд накардам. Маънои он гапҳоро намефаҳмидам рости гап, лекин ҳис кардам, ки ин як забон ба ман дода шуд. Афсӯс, ки он бечораҳо, зану шавҳари пирамард, ба онҳо ин ато дода нашуд. Хай ин ҳам хости Худо худаш медонад. Лекин ман ҳамин хел хурсанд шудам, аз ҳамун маҷлис баромадам, ки ҳамин хел бо ҳамин забонҳо дуо мекардам. Баъд дар китоби муқаддас хондам, ки дар китоби Аъмоли Расулон, дар китоби муқаддас ҳамин хел китоб аст, ё Кормандони фиристодагон боз мегӯяд. Хуб, дар он ҷо нақл карда мешавад, ки вақте шогирдони Исои Масеҳ ҷамъ шуданд ва онҳо Исои Масеҳ вақте ба осмон рафт, гуфт, ки шумо ҷамъ шавед, дуо кунед ва ман Рӯҳулқудсро ба шумо равон мекунам. Яъне ин рӯҳи Худованд худаш меояд. Ва шогирдони Исо ҷамъ шуданд, дар дуо буданд, дар парастиш буданд, ки як рӯз ҳамин хел гулдурози сахт мешад ва одамои гирду атроф, тақрибан 3000 одамо мешунаванд ҳамин гулдуроз, мегӯянд, аз куҷо меранд тарафи ҳамун садо, ки дар як болохона, як хона тақрибан 120 нафар шогирдони Исои Масеҳ ҷамъ омада буданд. онҳо мешунаванд, ки ҳамин шогирдои Исои Масеҳ бо як забонҳои дигар гап мезананд. Яке масалан аз даруни ҳамун 3000 одамо нафаро буданд, гуфтанд, ки ман аз тарафи Ироқ омадам, онҳо арабӣ гап мезананд. Ман аз тарафи Эрон омадам, онҳо эронӣ гап мезананд. ҳамин хел забонҳои ҳар хел халқҳоро шуниданд. Гуфтанд, ки чӣ хел ин одамои Исроил дар Урушалим, онҳо ягон забони моҳоро азёд накарда, бо ҳамин забонҳо дар бораи корҳои бузурги Худо гап мезананд. Ин якум ҳодисае ки воқеъ, яъне ин нишона буд, ки ҳамин одамои гирду атроф фаҳмиданд, ки ин як кори фавқултабиии Худованд буд ва рӯҳи Худованд ба ҳамун шогирдони Исои Масеҳ фуромад. воқеаи дигар боз рӯй медиҳад. Як роҳбари лашкарҳои румӣ ба номи Корнелиус буд, лекин вай халқи Исроилро дӯст медошт, барои халқи Исроил хизмат мекард. Баъд вай бисёр ҳамин худои халқи Исроилро ба ҳамин худо имон оварда буд ва дуо мекард, парастиш мекард, қурбонӣ мекард. лекин як рӯз вақте ки вай ҳамин хел дар ибодат буд, фаришта мебиёяд дар пешаш ва мегӯяд, ки ту одамои худатро равон кун, дар фалон кӯча, дар фалон ҷой шогирди Худованд аст, ҳамуро даъват кун. Вай ба ту нақл мекунад, ки чӣ хел наҷот ёфтанат мумкин. баъд Корнелиус аз рӯи гуфти фаришта итоат мекунад, одамоашро равон мекунад. одамои вай ба ҳамун кӯчае ки фаришта гуфт, ҳамун хонаро пайдо карда мераванд, ки дар он ҷо шогирди Исои Масеҳ Петрус буд. ҳамун вақт Петрусро даъват мекунанд. Бо Петрус ҳам Худованд нишон медиҳад, ки бояд равад.
Петрус мебиёяд ва ҳоло мехоҳем ки аз инҷил хонем. Ман компютерамро пешам мегирам. Аз инҷил мехонем ки вақте ки Петрус мебиёяд ва дар бораи хабари Исои Масеҳ ба онҳо нақл мекунад, баъд онҳо мегӯянд мо ба Исои Масеҳ набошад имон мебиёрем ва бинед чӣ рӯй медиҳад. Мехонем аз Корнамоии фиристодагон боби 10. ҳанӯз Петрус суханашро тамом накарда, Рӯҳулқудс бар ҳамаи шунавандагони каломи Худо фаромад. яҳудиёни имондор, яъне ҳамроҳони Петрус, дар ҳайрат афтоданд ки Рӯҳулқудс ҳатто ба ғайрияҳудиён то мешудааст, чунки Корнелиус мо гуфтем ки яҳудӣ набуд, вай румӣ буд. зеро онҳо бо гӯшҳои худ мешуниданд ки ғайрияҳудиён бо ҳар гуна забонҳо гап мезаданду Худоро ситоиш мекунанд. Сипас Петрус гуфт: чунон ки Рӯҳулқудс ба мо ато шуда буд, ба инҳо низ ато шуд ё дода шуд. оё акнун касе метавонад ба онҳо зиддият намояд ки таъмид гиранд, яъне дар об ҳам ғӯтавар шуда баромада таъмид гиранд. мо мебинем ки ҳатто ҳамин оилаи Корнелиус ҷамъ шуд, дар бораи Исо шунид ва ҳамин ато дода шуд. баъд вақте ки хондам ки ин дар китоби муқаддас аст, ҳамин Исои Масеҳ ваъда дод ва ҳамин ато дода мешавад, яъне ки одамо Рӯҳулқудсро қабул мекунанд, лекин боз як атои пур кардан аз Рӯҳи муқаддас аст ки Рӯҳи муқаддас боз ҳамин атои бо забонҳо гап заданро медиҳад. бо ҳамин забонҳое ки Худованд ато кард, яъне ин мешавад ки забонҳое ки дигар халқҳо гап мезананд ё ин ки забони фариштагон. яъне як чиз аниқ ки одаме ки бо ҳамин забонҳо дуо мекунад, ин забонро аз ёд накардааст ва намедонад. хуб, дар Қуринтиён боз ҳам навишта шудааст. Як ояти дигар мехонем. бинед дар ин ҷо чӣ навишта шудааст. Якум Қуринтиён боби 14. ин ҳам дар китоби Инҷил. дар пайи муҳаббат бошед ва талабгори атоҳои рӯҳонӣ, бахусус хоҳони атои расондани паёми Худо бошед. касе ки аз тарафи Рӯҳулқудс атои бо забонҳо гапзаниро дорад, ӯ на ба одамон, балки ба Худо муроҷиат мекунад, зеро вақте ки ӯ ба воситаи Рӯҳулқудс сиру асрорро мегӯяд, ҳеҷ кас гуфтаҳояшро намефаҳмад. яъне ҳеҷ кас гуфтаҳояшро намефаҳмад. ва боз дар якум Қуринтиён боби 13 гуфта мешавад ки агар ман бо забонҳои одамӣ ва фариштагон гап занаму муҳаббат надошта бошам, ман ба мисли миси пурсадо ё лаличаи ҷарангосӣ ҳастам. яъне дидед аминҷо ин китобро шогирди Исои Масеҳ Павлус навиштааст, мегӯяд ки забони одамӣ ва фариштагон, яъне ки бо забонҳое ки одамо гап мезананд ё бо забонҳое ки фариштагон гап мезананд. ва ин атои бениҳоят муҳим аст, чунки вақте ки ман гуфтам ин меъҷизаи бузург аста, вақте ки ҳаминро қабул кардам, ҳамин ато ба ман дода шуд, вақте дуо мекардам, рӯзо мешуд ки ман намедонистам аниқ чӣ хел барои ягон масъала дуо кунам ё чӣ гӯям. баъд бо ҳамин иҷозат медодам ки чӣ хеле ки мо аллакай хондем ки вақте ки мо бо ин забонҳо дуо мекунем, мо не, балки Рӯҳулқудс сиру асрорро ба Худованд мустақим рост мегӯяд ва ғайри Худо ҳеҷ кас намедонад ки ман дар бораи чӣ дуо кардам. ва ин ҳам нақс. Худо метавонад ки фаҳмиши онро диҳад. як рӯз буд ки бо ҳамин забонҳо дуо мекардам. саҳри барвақт буд ё шаб буд, ёдам нест. дуо кардам, ҳамин дуо кардам, намедонистам ки барои чӣ дуо мекунам, лекин бо ҳамин забонҳо Рӯҳулқудс худаш кадом забон буд, намедонам, ягон забони ягон халқ ё забони фариштагон буд. як чиз даруни дилам ба фаҳмидам ки ман барои хоҳарам дуо мекунам. хоҳарам ҳамун вақт дар қишлоқ ҳамроҳи бибиам буд. баъд дуо кардам ки Худованд, ман намедонам чӣ рӯй медиҳад. Телефон он вақт набуд.
ягон хеле илоҷи хабар гирифтан набуд. Қишлоқи мо 5 соат роҳ буд то хонаи мо. Ҳамон вақт хоҳари ман ҳамроҳи бибиам танҳо буд, барои ҳамин ҳамроҳи бибиам зиндагӣ мекард. Ва ҳамин хеле дуо кардам. Яке соати 5 саҳар даро мо занг зад. Бибиам ҳамроҳи хоҳарам омад. Маълум шуд, ки шабона хоҳари ман приступи аппендитсит гирифт. Аппендитситаш сар шуд. Аллакай дуюм ё сеюм бор принцип буд. Ва баъд вай ҷойи беморхона пеши духтур илоҷи бурдан набуд дар ҳамон қишлоқ. Баъд бояд ки бибиам ҳам фикр накарда гуфтам хай рост мебарам шаҳр. 5 соат дар ҳамон роҳи каҷу килебу боло поён шуда дар автобус хоҳари ман азоб кашида, сеюм дафъаи аллакай агар хато накунам ё дуюм приступ гирифта буд. Аз ин пештар дар ҳамон қишлоқ як зани ҷавон ҳам вақте ки ҳамин хел шуд, дар вақташ пеши духтур бурда натонистанд, аппендитсит кафид ва бечора вафот кард, гузашт. Лекин ҳамин ҷо ман вақте ки хоҳарамро бибиам овард, бурдан дар беморхона, аз ин пештар боз як духтари тағоям ҳам аппендитсит шуда буд, лекин вақте ки вайро ҷарроҳӣ карда оператсия карданд, чӣ душвориҳо шуд ба фикрам. Баъд ҳамонҷо дар ҷояш трубка мондан, хеле бисёр азоб кашида буд. Лекин худоро шукр, ки бо ҳамаи ин азобҳо, ҳатто ин вақте ки приступи дуюм ё сеюм буд ва бо ҳамин 5 соати роҳи бо автобус, роҳҳои душвор, худованд хоҳари маро нигаҳ дошт. Ва ман ҳамон вақт фаҳмидам, чунки вақте ки бо забонҳо дуо мекардам, ман фаҳмидам, ки ман барои хоҳарам дуо мекунам. Хуб, ин як воқеа рӯй дод. Ва воқеаҳои дигар ҳам рӯй медод, ки ман намедонистам барои чӣ дуо мекунам, чӣ хел дуо мекунам. Фақат худованд нишон медод, ки барои чӣ ман дуо карда истодам. Лекин аниқашро намедонистам, ки дар ҳаёти ҳамон одам чӣ ҳолат шуда истодааст. Ё ин ки мисоли дигар, як рӯз худам ман аз ҳолати душвор мегузаштам. Ҳамин дар ҳолати душвор будам. Ман гуфтам худованд ёрдам де. Яке сабук шуд, ҳолатам сабук шуд. Баъд аз чанд рӯз бо як дугонаам вохӯрдам. Вай гуфт: гӯш кун, ҳамон рӯз, ҳамон соат ту ба чӣ шуд? Ҳамин хел вақте дуо мекардам, намедонам, ҳамин Рӯҳул Қудс ба дилам андохт, ки барои ту дуо кунам. Ҳамин забонҳо ки дуо кардам. Чӣ дуо кардам намедонам, лекин медонам, ки барои ту дуо мекардам. Ҳамин хел ҳайрон шудам. Ман гуфтам рост ҳамин вақт, ҳамон рӯз, дар ҳамин соат ман дар ҳолати вазнин будам. Лекин ҳақиқатан ҳамин ҳолати вазнини ман ба худованд қувват дод. Ман аз ҳамон ҳолат баромада будам. Барои ҳамин ин хел ҳолатҳо хеле бисёр мешавад. Мо намедонем, ки чӣ хел барои ягон чиз дуо кунем. Хусусан мо намедонем, ки дар ҳолати ҳозира кадом одам дар кадом шароит аст, ё пагоҳ чӣ рӯй медиҳад. Лекин вақте ки мо ҳамин аторо аз худованд мехоҳем ва худованд ҳамин аторо медиҳад, медонед, ҳақиқатан Рӯҳул Қудс худаш ба воситаи мо бо ҳамин забонҳо дуо мекунад ва мо баъд метонем баъзе вақт ҳатто мефаҳмем, ки ман ҳис кардам, ки барои ҳамин чиз дуо кардам, лекин чӣ рӯй дода истода буд намефаҳмидам. Барои ҳамин ман ҳамин мӯъҷизаи бузург дар ҳаёти ман рӯй дод. Медонам, ки Рӯҳул Қудс, рӯҳи худованд ба воситаи Исои Масеҳ, имоне ки ман ба Исои Масеҳ овардам, дар даруни ман ҳаст ва худованд ҳамин аторо ба ман дод ва ин атои бузург аст. Агар шумо ҳам мехоҳед, агар шумо ба Исои Масеҳ имон оварда бошед, Исои Масеҳ худованди шумо бошад ва мехоҳед, ки ҳамин аторо дошта бошед, дуо кунед, аз худованд хоҳиш кунед, чунки дар 1 Коринтиён боби 13 гуфта шудааст, ки хоҳиш кунед, дар талаби ҳамин чиз бошед ва ин атои бузург аст, ки метавонад ёрдам диҳад барои чизҳое дуо кунем, ки мо ҳеҷ хабар надорем, лекин Рӯҳул Қудс ҳамин асрорро ба худованд мегӯяд ва Рӯҳул Қудс худаш медонад, ки чӣ хел дуо кардан дар кор.
агар ягон савол пайдо шуда бошад, марҳамат, шумо метавонед ки дар комментарий саволҳоро нависед. Ман хурсанд мешавам ки ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам. Фақат илтимос, ҳақорат, лаънат кардан, ки ту ин хел вай хел, ин хел комментарияҳоро ман кӯр мекунам. Ман кушод ҳастам. Ҳар саволе ки агар ҳатто саволи агар ягон мусулмон мехоҳад савол диҳад, марҳамат, савол диҳед, лекин ҳамин дашному ҳақорат ҳеҷ фоида намедиҳад. Хуб, ва албатта агар имконият доред, хоҳиш дошта бошед, агар ин видео ба шумо як рӯҳбаландӣ бахшид, подписка кунед, комментарий нависед, ҳамун маъқулшудагиро зер кунед. Ҳар тугмае ки ҳаст, марҳамат, зер кунед, ки мо ин ба мо ёрдам метиҳад ки ба ҳамин видеоҳо ки боз бисёр одамои дигар ҳам дида баҳравард шуда тавонанд ва баракат ёбанд. Хуб, ва ман имейли худро ҳам мемонам. Худо хоҳад дар оянда як номер ҳам мемонам, ки агар касе мехоҳад ки ҳамроҳи ман дар алоқа шавад, савол дошта бошад, метавонад ки рост ба ман савол нависад, лекин ҳоло метавонед дар комментарияҳо нависед. Хуб, умедворам ки ин видео шуморо ҳам баракат дод ва худованд шуморо дар паноҳаш нигаҳ дорад.